ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. дар ин навор якчанд мошинои беҳтарин аст. бовар дорем ки барои ҳамаи шуморо маъқул мешавад. навора то охира тамошо мекунем. дар навор яктаи лайка бигзорен ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. саломат ва зинда бошед. худованд меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. ассалому алайкум бародарҷон. ин видео имрӯза иминой барои касалиҳои мардона ва занона мешавад. мана моҳи шарифи рамазон дамо дар шумо скидка эълон мекунем барои хинеки васпалин простатит мардонагиро бақувват кардан, муҳлати ҳамхобара зиёд кардан. бародарое ки бефарзанди танқисӣ мекашед, инчунин простатит, мужская сила ва цицит. мана озӣ ин барои шахсоне ки дар вақти хобашон пешоб мекунанд, худашон хабардор намешаванд. зан, мард ва кӯдакони хурдсол ҳам мумкин аст хӯрдан. ва инчунин мана кучала ҳаст барои касалиҳои бронхит, туберкулёз, ревматизм, буғумдар, арабский орех барои бефарзандон ки танқисӣ мекашанд ва инчунин женский здоровье. метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Toyota аввалон бародаро, хубнакта ҳолат беҳтаринаш тамошо кунед. 2012 сол панҷноҳаги шаҳр. объёми 7,5 қатъи 4 тавоннушам навай. каси да маъқул мешавад, номро якара мемонам, занг бизанед, бо якам барои шуморо пурра маълумот мета. 4 тавоннушам навай. тамошо кунед бародаро. каси да маъқул мешавад, номро яка ҳаст. даро электрон, обогрев, мултирум, коробкашам автоматай, консервшам кор мекунад. лукам дора, кожни салонай, салон кожай. айқафо ҳама мегирем, тамошо кунем бародаро. мешавакая бидиш дебуан я багаштам я тамошо кунем бародаро. нархи чанд така? нархиши 158 000 бо муомилаам дора. номро якара мемонам, занг бизанед, қаттон муомилаи хуба мекунад. ҳолаташ хубае. мешавад ка ям атрошам биёбзирем. оз як ай тарафам мегиремш. моторро бикунам, атрошам мегирем. اینا ما فروش برادرو چند قرار است خود را یکه؟ 108 و برمیشه 11 ولتی بهتره محکمش کردن. نمره تلفن تابلو آوا 909 09 45 45. خب من نمره یکه را میمونم تماشا کنید. کسی در مقبول میشوه زنگ بزنید با خطون مملک خوب همه کنه ولتش خوبه. اولون با خواهش شما Hyundai Sonata бародаро 2012 сол объёми 2 қатъи тамошо кунед. ҳолати беҳтаринаш 4 тавоннуш навай нав бозор довардагиянаш. каси да маъқул мешавад, номро якара мемонам, занг бизанед, бо якам барои шуморо худро маълумот. 4 тавоннушам навай. панорама, охлаждение сидений, подогрев сидений, подогрев руля, память сидений, лепесток. ҳамаш қоидавия. потолок панорамаи бародаро. сидениҳо ҳама қоидави. даро электрон, обогрев, мултирул, автомат, старт-стоп, консоли шаби яхай. 148 000 ҳамагӣ пробег дура. потолок панорамаи. ҳамаш қоидави.
باز یک ای پیش همه گیرمش تماشا کنیم برادران. صنعت اولاد خوب شد. زنی کامera پیش هم هست. شو طبعا هم ناو. نرخی چند تاکا؟ Boşintiya? کدومه؟ نرخی چند تاکا؟ 130,000 نرخش با موبیله هم دوران و کردم اون زنگزنی حتی موبیله خوب هم میکنه اولاتی بهتر میشه. نمره تلفن تابگاه که 92 772 772 97 72 Harbi pişler tamam orada. Ulati behtarin şu. Sanata xalqdan oğlu bilindi. Toyota Camry bardaru Camry'de xubnakta hulati xubش тамошо кунед 2009 солае объёми 2.4 қатия бардару бензини холия умуман газ адидагӣ нест састаяни беҳтарин шаҳр тамошо кунед касоеда ки маъқул мешавад бардару занг занен якам барои шуморо бо пурра маълумот мета ҳолати вагониш ҳозир ман ваҷоша камера мекунам 4 таваллони нав ҳозир як саломшо мегирам кожи салоне бародару дарои электропакетан чихудо ҳаман наван коробкаш автоматай печка кондиционер ҳамаи навортош кор мекунад ҳозир бо ягай қафо мегиримаш тамошо кунем бародару касоеда ки маъқул мешавад муомилаи хубам мекунам нақша чанд гуфти равадака 105,000 105,000 бо муомилаам дора номро якара мемонам занг бизани қайтон муомилаи хуба мекуна номро яка 929 68 29 99 мерседес е класс бародаро хубнякта ҳолати хубаш 2008 сол объёми 7 қати вагония бензини холи 4 таваллоншам навай тамошо кунед бародаро касоеда ки маъқул мешавад номро якара ман мемонам занг бизанем бо якам барои шуморо пурра маълумот мета ҳозир ҳама ҷош ҳама хушбу камера мекунам балону ҳама нав ҳозир як салонша мегирам салон кожни салон дарои электрон авагреф мултирул ҳаст коробкаш автомат кондиционершам кор мекунад кондиционершам яхай навортош ҳамаш аст автопилот лукам дора қафошона тамошо кунед нақша чанд гуфти равадака 120,000 бой хеле муомила дорухана бой алон сум мегӯям муомилаам дора номро якара мемонам занг бизанем номро ҳам пеш даст номро якараам пеш мемонам тамошо кунед Latış vay. Номро яка 937 51 61 16 мотор шома тамошо кунед
2021 сол ланкюзерои LS300 дар навори имрӯза барои подписчикои канали Автолайв. Аю кам аз ҳамон хотир ягон рӯзи якшанбе биёвем, сиёмка мекунем, кӯшиш мекунем. Соли 2021 объёми 4 ай, бензин, мошин таъмировка кардагӣ, ҳуҷҷат таъмировкаш солон ам. Салон шарк мегирем, салон шарк тамошо кунем. Обогрев лифт. Хуб, ҳамагӣ 11000 пробег дорад. Старт стоп, автомат, комплектатсияи фул аст. Кансаи конфеста, люкам дорад. Ман агар хафон мегирем, агар хафон тамошош кунем. Kadam say. Автолайв. Автолайв? Bale. Автотунuma? Ha? Автолайв. Автолайв. Yo şeme binim de. Чанд сум футишака нақша? $85000. Номери телефон авгакамонем. 909 17 занг мезанед, якав барои шуморо бештар маълумот метан. Айдор бошен бо муомилаи мешавад дар номи канали Автолайв ҳатман ҳам суҳбат шавем.